ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Билол Муҳаммад оиди муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна ки байни Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд мегузарад фикрҳои худро баён кард. Дилам ба Насруддин Имомов месӯзад ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надоданд. Ӯ муҳорибаи унвониро арзанда аст ва ма фикр кардем ки ба ӯ ин муҳорибаро медиҳанд. Лекин мо дар замоне зиндагӣ мекунем ки Стрикланд аз ҳисоби беақлӣ ва трештоки худ пеш аз ҳама соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешавад. Ма фикр мекунем ки Чимаев Шон Стрикландро ҳис накарда мешиканад ва ма бесаброна ин чизро дидан мехоҳам. Ҳамзат бояд ки бе ягон мушкилӣ ӯро ба замин афтонад ва бе ягон мушкилӣ дар замин ӯро идора кунад. Ман умедворам ки Ҳамзат чеҳраи ӯро шикаста ӯро рӯҳан мешиканад, гуфтааст Муҳаммад. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд рӯзи 9 май дар турнири UFC 328 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи Паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Тобови ҷангори бебохти вазни ним сабук UFC Мавсар Евлоев баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Лерон Мёрфи ба хетерҳои худ ва ба чемпиони вазни худ Александр Волкановский ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ин суханҳо барои ҳамаи хетерҳои ман, якчанд рақибони пешинаи ман оиди ман ҳар гуна суханҳо гуфта истоданд ки ба ман писанд наомад. Баъзе дигаронаш бошанд баръакс изҳори эҳтиром карданд. Дар ҳама ҳолат шумо маро дӯст медоред ё бад мебинед ман чемпион мешавам, аз шумо бошед намешавед. Таваҷҷӯҳи ман танҳо дар ғалабаҳост, таваҷҷӯҳи мағлубшудагон бошад танҳо дар ғолибон аст ва шумо аллакай бой додед. Александр Волкановский, ман интервюи туро тамошо кардам ва ана ман оиди худ чӣ гуфта метонам. Ман ягон вақт баҳона намекобум. Ман дар ҳақиқат бовар намекунам ки ба ман гӯштин дар кор аст то ин ки туро шикаст диҳам. Ту чемпиони бузургӣ ва ман туро эҳтиром мекунам, лекин тахти туро ишғол кардан барои ман як кори махсус мешуд. Эҳтироми калон то боздид, навиштааст Евлоев. Ва дӯстон, ин ҷавоби Евлоев дар суханҳои чемпион буд. Касе ки надонад гап сари чӣ меравад, навори дирӯзаро тамошо кунед ки Волк оиди Мавсар чӣ гуфта буд. Акнун дӯстон, онҳо бояд ки зидди якдигар ҷанганд, лекин дар байни онҳо як ҷангори дигар пайдо шуд, Арманд Сарукян, ва биёед мебинем ки ӯ баъди муҳорибаи Мавсар зидди Лерон чӣ суханҳо навишт. мухлисони UFC, ба фикри шумо оё вақти он расидааст ки ман вазни ним сабукро наҷот диҳам? Ман дар навбатам, навиштааст Сарукян. Бояд қайд кард ки ин бори аввал нест ки Арман оиди муҳориба дар вазни ним сабук гап зада истодааст. Ба фикри шумо ба ӯ чунин имкониятро медиҳанд ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. дӯстон, чӣ гуна ки аз даврҳои гузаштаи мо медонед, ду ҷангвари топи вазни миёна UFC Майкл Моралес ва Иен Гери байни якдигар баҳс карда истоданд ки кадоме аз онҳо довталаби рақами як аст ва ки бояд рақиби навбатӣ Махачев шавад. Ана ташкилоти UFC бошад ҳоло дар ин бора ягон нақша надорад, чунки чемпион Ислам Махачев осеб дорад ва шаби гузашта Дана Вайт дар ин бора чунин суханҳо гуфт: Ислам баъди осеби даст худро барқарор карда истодааст. Ҳамин ки ӯ омода шавад, мо қарор мебарорем ки ӯро чӣ интизор аст, гуфтааст Вайт. Ногуфта намонад ки айни замон Ислам Махачев аз ҳама ситораи калони UFC аст ки бисёри мухлисони UFC муҳорибаи ӯро интизоранд ва онҳо фаҳмидан мехоҳанд ки рақиби навбатии Махачев дар вазни нимёна кӣ шуда метавонад. Ислам дар вазни нимёна чемпион шуд ва акнун бояд ки аввалин ҳимояи камарбанд гузаронад. Ба фикри худи шумо дӯстон, рақиби навбатии Махачев кӣ шуда метавонад? Ҷангвари бебохт Майкл Моралес ё ин ки ҷангвари ирландӣ Иен Гери? Фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.